дуруд сомиёни азиз, пешниҳоди шумо аудио спектакл аз рӯи асари одатҳои шаҳрӣ ҷумъа қудус дар иҷрои ҳунармандони театри давлатӣ драмаи мусиқӣ ба номи туҳфа фозиловаи шаҳри конибодом. қисми дуюм. яке аз гӯшаҳои сохтмони шаҳр, миз, ду курсӣ, низом ва рустам рӯ ба рӯи ҳам нишаста суҳбат доранд. аз ҳама муҳимаш дар сохтмон ҳамин додар. план ки буд шуд, ҳамаш мешавад. мукофот ҳам медиҳанд. ана ин хел ту бар ин мақолаҳо навишта бардор мекунанд. бубахшед, як саволи дигар. вақти дар управленияи сохтмони муассисаҳои томактабӣ кор кардан ҳам планҳоятон иҷро мешуду таърифҳо ҳам мекарданд? ҳа, он вақтҳо як давраи аҷиб буд, бовар кун. агар он воқеа намешуд... кадом воқеа? Не, ман ҳам ту даромади гап гуфтам. агар хато накунам, ин дар давраи сардори управления таъин шудани Каврак Камолович рух дод, не? ҳа, вале ин чӣ аҳамият дорад? аҳамияташро намедонам. аммо агар дар мақола қайд кунем ки Каврак Камолович саривақт аз маҳорататон хабардор шуда шуморо ба вазифаи нав ба управленияи масъултар фиристод, аҷоиб садо медиҳад. дар сохтмон додар ҳама гуна иншоот муҳим аст. ҳам оғил, каҳдон, ҳам бинои 16 қабата. шояд, вале барои мақола ин як факти аҷиб мешавад. агар додар бе қайди Каврак дар бораи ман мақола навиштан мумкин набошад, беҳтараш тамоман нанавис. чаро? хуб, агар лозим наҳисобед, ном намебарем. аз ҳама хубаш умуман дар бораи ман чизе навиштан лозим нест. инаш барои чӣ? лозим нест, тамом. гӯед чӣ воқеъ рӯй дод? 4 сол пеш дар управленияи шумо чӣ ҳодиса рӯй дод? мегӯям додар, мегӯям. лекин фақат барои худат мегӯям, на барои газета. фаҳмо? хуб, қавл медиҳам. мана коғазу қалам ба кисса, диктофон хомӯш. пас аз ин маро ҷинояткор гӯяҳам хафа намешавам. ба чанд ҷой ариза кардам, вале далелу коғаз ки надоштам, гиреҳи чигил тангтар мешуд. агар гуфтанаш ба шумо вазнин бошад, маҷбур намекунам. не, ҳеҷ гап не. 4 сол инро пинҳон доштам. дигар тоқат надорам. ин аввалину охирон гуноҳи ман буд. кабинети кории қаҳрамони мо Каврак, низом ва Каврак ҳарду меоянд. кани биё дар ин ҷо шин бачам. ана ҳамин кабинет ҷои кори ту мешавад бачам. хуш, чӣ хел маъқул ба ту? маро ходими идораи худ таъин кардан мехоҳед? чӣ ҷои тааҷҷуб бачам? охир ихтисоси ман дигар, ман ҳуқуқшинос. чӣ фарқ дорад бачам, чӣ фарқ дорад? охир ман дар ин ҷо ким чӣ хел савораи беасп барин? аз ҳама муҳимаш ҳамин, ту саворӣ ҳастӣ. охир дада, дар ин ҷо ким чӣ хел коғазҳоро пур кардан дар кор? ана муаммо коғаз сиёҳ карданро ёд медиҳем, балки ба ин ҳоҷат ҳам нест бачам. ту фақат имзо мекунӣ халос, тамом ва салом. пеш аз имзо мондан ягон корро иҷро кардан лозим. сони дар ягон ҷо ҳисобот додан дар кор будагист. ту ҳоло хом ҳастӣ бачам. агар идорашинҳо ҳама корро бо коғаз ҳал мекарданд, олам гулистон мешуд. ҳисобот бо роҳи худаш. тану ҷонат соғ бошад бачам, ҳама кор хуб мешавад. не нагӯ писарам, ҳардуямон якҷоя кор мекунем. ана ҳамин хел бачам. хуш, ту розӣ? дада, ман хобам ё бедор? чӣ шуд? як умр маро ба некномӣ ҳидоят мекардед. вай дина буд. дина ту бача будӣ. ин нозукиҳо дар кор буданд. имрӯз ту одами калон шудӣ. ман бачам вазифа дорам ки нозукиҳои ин корро ба ту фаҳмонам. хоҷиин, аҳвол бад. ба даст афтидем. чаро? чӣ хел ба даст афтодед? ба кунҷи шаҳр расида будем ки машинаро дошта ҳуҷҷатҳоро тафтиш карданд. ҳуҷҷатҳоро дуруст карда будем ку? акбари лаънатӣ ҳамашро гуфта дод. акбар? касофат, хоин.
ба вай бовар кардан лозим набуд. худи ту дар куҷо будӣ? гапзан. мебахшед хоҷаин, ғанабам бурда мондааст. чаро дар вақти кор хоб кардӣ? истед дада, шумо чӣ кор мекунед? мард бош писарам, ором шав. ҳасан, барои чӣ ба онҳо нагуфтӣ ки мо аз қалъаи сиёҳ мешавем? дер шуда буд хоҷаин. баъди ошкор шудани кор ҷуръат накардам. аз гуноҳам гузаред хоҷаин. хез аз ҷоят. ба котиба худи ҳозир гӯй ки акбарро аз кор озод намояд. ба ту аз гуноҳам гузаред хоҷаин. бо ту сонитар гуфтугӯ мекунем. поини қисми дуюм. идомаи намоишро фардо дар ҳамин вақту соат бишнавед. сомиёни азиз, шумо аудиоспектаклро аз рӯи пьесаи одатҳои шаҳрии ҷумъа қуддус шунидед ки соли 1985 навишта шудааст. пешниҳод дар доираи лоиҳаи шаҳре дар театр ё театре дар шаҳр бо дастгирии дафтари швейтсарӣ оид ба ҳамкорӣ дар тоҷикистон ва ҳамкории Кандефем амалӣ мешавад.